ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд ҳам мошинои нав роҳӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар ватсап имои экраномада роҳӣ кунен. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзои навор ҳастед қабул кардем Opel хетчбек бо нархҳои арзон, ҳастед Toyota Axio, Opel мақсад ки Opel Vectra B, Opel Duty объёмниш, ҳастед Opel Sedan, Lexus RX, Toyota Corolla D ва ҳастед дӯстон Opel Vectra A мақсад бо нархи арзон ва ҳастед Daewoo Nexus сечкаҳои объёмни ва простой, Opel Astra G ва дигар навъи мошино ҳастанд ки бо нархҳои арзон аз соҳибошон қабул кардем. барои ҳамин бошад видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозиме, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза 117 сомону 5 дирҳам навор ҳастад ки маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания якай бегзора ки пересечения граница аз территорияи Москва, Московская област, территорияи Садовод, МКАД худашон қабул мекунанд ва ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортна, люкса дурнуш, кондиционер, вайфай ҳамихелчо қоидавӣ дорад. акай бегзор таҷрибаи 10 солаи корӣ аниқ доранд. хоб чанд навъи мошин доранд ки мошинашон ахтон интихоб мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. ин ҳамин хеле мошинае ки дурнушон люксае. ҳар рӯз рейс доранд. шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо ягон скидка мекунанд. дута рақам аст, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар душта имо ватсап доранд. кадом мида ки мақсад ки пересечения граница Қазоқистон ки лозим бошад, ина ба шумо мошинаи комфортна ва боварӣ. маромад ягон саволи иловагӣ бошад, дар ҳамин рақамошон муроҷиат кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. маромад. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшии имрӯза, ай соҳибаш маромад. бо диққат. ака сози хуби саломатиёт хубай. гуфти ки мошина сиёмка парто дар канала мемонам. ина акама сиёмкаш кардам. не мошини ака Toyota Axio ай, солаш 2007 ай, мотораш 1.5, ана тоқа бензин ай, газ дидагӣ нест. не мошини ака мақсад гирдиша то мехтам ака. канала дабу монаш ака. Toyota Axio солаш 2007, мотор 1.5, ана тоқа бензин ай. гирдиш то мехтам ҷа нигоҳ кунед ака. асад касе харидор боша, срочни пул дар кор ай. гирдиш да то мехтам, баъд берамша сиёмка мекунем бо. аввал берамша сиёмка кунем. балонош 80% ай бардро. ина балонош бо ай пеш сиёмка мекунем, мақсад наштам тоза. неки хай соза 80% балонош. қалпакора нав задагиам. қалпакои хидмат камтар мақсад набуд, қалпакои нав задам. состояние машинам хеле мақсад ягон камбудӣ надорад. мотор, коробкаш ҳамаш 100%. хеле ки гуфтам Toyota Axio 2007, мотораш 1.5, бензини холӣ ай. ина беранша тамошо кунем. не фаро буд кабудча. не ҷорам ламинати кабуд задагиам. барои фасони чи хеле бо. ина беранша сиёмка кардем, беранша тамошо кунем. ҳар чоридараш электропакет ай. монитор, задни камера ҳама чӣ дорад ака. печка, кондиционераш кор мекунад. сигналшам гизалай бадай меҷиқа бовар ки меҷиқи талхаяму одам мекафа. 4 дар электропакет, чиқолакҳои нав. ина фонарикам дорад. коробкаш ина автомат ай. мотор 1.5, коробка автомат. солаш 2007 ай. салонша тамошо кунед. қоидави ай. кам расход ай мошин. беҳад мошини хубам. ина состояние дрынша тамошо кардем, ина состояние беранаш. акаҷон адрес шаҳри бохтар ай, хирганда ай. нарша 75000 ай, кая чи арзон мекунем бо. 75000 ай, кая 73000 дай наметемаш. касе харидор боше, ай номи канали хидат гап зана ака, арзон мекунем ша. ягон камбудӣ надорад мошин. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ ва алишӣ. нархша дар ахир мегем ва алишӣ ба Camry ёки Corolla Secati. Opel Astra F дар кузифи Sedan сайстайнои тоза беҳтарин ҳолат. соли 1697 сӯишвориш газ бензин, нав газ задагӣ, объём мотори 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин но зада, но пусидагӣ, ягон варид парид, ягон сарапина надорад. мошин 4 балон пачка, 2 электропакет, аккумулятори нав хадавои кардагӣ. мошин полни ход шумка то торпеда, чашкаҳош пломба, ягон варид сарапина умуман надорад. моторш модулаи ABS ҳам дорад, кондиционер дорад, 100% кор мекунад. ях мошин сиди салон полни, центразамок полни обши даро, чихолои нави пачка 800 сомат, тонировка то охири моҳи ноябр ва ҳуҷҷатош бошад 1 солаи ровна кардагӣ.
ва магнитофонҳои оригинал пионер дӯстон азиз ва задни камера фарош кисенен. мошин хай чихелектор нав газ задага аст. мошин ҳамаи намуд комфорта дора, беҳтарин ҳолат. мақсад ки мошин ҳамин тоза такси пакси хеле гаштагӣ нест. мошин барои фақат семини гаштага, мошин беҳад тоза. хоб мошин вариантҳои алеши аст. ба ягон камерида ки сайсайно истифода боша, болои сумета мошина омада бинен, воши шуморо рафта мебинан вариантҳои алеши ба камерида ё ки ба Corolla Secati. агар бо ягон вариантҳои хуб боша, маромад дар ҳамин рақамҳо пойда дар рақамҳои соҳибош пешкаш кунед ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. дӯстон азиз, шаҳри Бухтарда мошин такси гаштаги, мошин вообще кам гаштаги, ҳамин фақат ҷои кор мераванд, бо хона меянд, намеха кор кардагиай. ва сумаки боша, нархи мошин 58 000 сомонӣ аст. бо каунтар муомила мешавад. одамое ки агарам хеле мошина фаҳманд, хай боҷат нест барои дигар гап гуфтам. мошин тоза аст. маромад кадомто мехарем, бештар маълумота гирем ё ки алиши пешкаш кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ, маълумот дар видео. алайкум дӯстони азиз, Opel Dutya, Opel соткашаи бародаро, соткаи соли 1999 випускаи, моторш аястраҷи задагиай, 1.6 4 инжектора задагиай. ҳозир як гирда ванаш тов мехӯрем. мақсад состояниеша бибинем, ба дуруну берунша бо камера мекунем. моторш ҳамози камера мекунем. мақсад инами состояние. капоти болош ҳамин полировка мекунем, хати капоти пешаш тамом бародаро. балонош ҳам навай, 4 балони нав задагиай. ҳозир як гирдаш тов бихӯрем, бо дурунша сёмка мекунем. не бародаро, абшукошам тоза, коробка передачкаш механикаи бародаро. да дари пеш электропакета, кондиционерам дора, кондиционершам кор мекуна, мега чихолои нав задагӣ. ҳозир моторшам мебинем. ина ҳозир моторшам мебинем бародаро. ина моторш, мотор тоза, мотора нав кадаги, умуман маслахир нест мотор, мега мотор 1.6 4 инжектора, гази евро 4 задаги, 1 километри нав пачка. ина чашкиёш умуман варид надора бародаро. кузовш мега тоза машина, кузовш тоза кай мақсад. ина моторша чӣ хеле ки дидесин тоза. умуман маслахир нест, моторша нав кадаги. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra-G аст баъд ки дар кузови хэтчбек соли 46 1999 аст ки сӯзишвориш бензини холӣ. объем мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотори 1.6 16 простой аст мега соҳибош, мошин хадавои нав кардагӣ, 4 диска ва балонашам ҳолати кори, салоншам тоза кай, мошинча нахаду. нархи мошина мега 45 та мегем, бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. рақамҳои мегафон кадоми шумо ки мехарем, бештар маълумота аз рақамҳошон гиред дӯстон азиз. ва шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои эконом кардам бошад, маромад сурат маълумота дар номерои 885 12 20 WhatsApp имо дорад, маромад рӯй кунен, мо реклама мекунем. 885 12 20 маромад чизе реклама дошта бошед, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва аз кадом маркаи мошин ба шумо лозима дар комментария мо нависед, мо дар видео оянда видео када ба шумо пешкаш мекунем. лайкҳоро гузорем, фаромош насозем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Corolla D дизел бадрум. соли 46 2008 сол сӯзишвориш мега дизел мега соҳибош 5-6 литр мега расход дора, моторш д. коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега бениҳоят мега тоза, 5-6 литр мега зиёд мега расход дорад. мошин порнои худ дӯстон азиз, турбо мега соҳибош, старт стоп дорад, кондиционер дорад, мақсад ки печкаш кор мекунад. мошин ҳамаи функсияра мега дорад. нархи мошина мега 78 та мегем, бо муомила мекунем мега соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. илтимос мега фақат харидорои аниқ мега занг зананд ё ки мошина мега аз пеш омада бинанд, мақсад ки муомила мекунем. рақамҳошон мегафон Toyota Corolla D серебристи свет, балон нав, диска дизел, маромад гирем маълумота. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Lexus RX. соли 46 2007 сол сӯзишвориш бензини холӣ, моторш 3.5, коробкаш автомат, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина хай расходча нагуфтиянд. свети сиёҳ, хоб диска, балон, хай ҳама намуд комфорт дорад дӯстон азиз. нархи мошина мега 120 та мегем, бо муомила мекунем
ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. ба телефон мегӯяд савдо намешавад, мошина мегӯяд аз пеш омада бинед, маъқултон шид, муомила мекунем, нашуд ҳуҷҷат ва тонировкашам ягон чи гуфтагӣ нест. Мошин мегӯяд фақат ҳолати хуби техникӣ дае. рақамошон ҳастаи Вавилон, мошин дар Душанбе 120 марамат дига маълумото аз худашон. ва дӯстони азиз, шумо дам агар ягон маркаи мошин, ягон техника, ягон аппарат, ягон маҳсулот барои реклама кардан, барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар номере ки дар аввали видео буд, ахираш 20 WhatsApp имо дорам, марамат рӯй кунед, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки як лайки бепула дариқ надоред гузоред ва агар имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар имо, WhatsApp, Telegram ёки TikTok дигар чизо силкаша поделишаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A бо нархи арзон срочно. соли бори 6 1994 34 газ бензин мегӯяд ҳардаш кор мекунад. Объем мотор мегӯяд 8 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Светои сафед ҳолати хуби техникӣ. нархи мошин 12000 сомон ҳастае. бо хайхтон муомила мекунен ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. документам мегӯяд доране ки намедонам чанд қад доштае ва балонашам хай средняй, диска, мошин хай свети сафед 94 сол, нархи арзон 12000 сомон. агар мошинчара хай успед када метавонед савдо када аз соҳибаш гирен. беҳуда мегӯяд нороҳат накунед, фақат харидори аниқ. мошин хай сайстаинои зури зур нест, як сайстаинои средняй, ҳолати хуби техникӣ дае. хоб ба хотири меҳнату фақат дӯстони азиз ҳамин як лайка барои ҳамин канали мо дариқ надорен занен ва аз кадом маркаи мошин ба шумо лозиме нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexus свети сафед. соли бори 6 1996 34 газ бензин, мотор 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳамаҷош садая, мехел маълумотша наистян. мошин хай свети сафедай, састеноша мегӯяд созай, маълумоти бештар тариқи телефон. нархи мошин 11000 сомон ҳастае, бо муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. нархи мошин 11000, рақамошон ҳастае Билайн. кадомитон ки мехарид ягон ваъда дорем, маълумот дига маълумотша аз худашон гиред. дӯстони азиз, навори моро то охираш тамошо кунед ва дастгиритонам фаромӯш накунед. ягон реклама дошта бошед, маълумот рӯй кунед. мо ҳамихи рекламача дар каналмон када мемонем, мошинротона ёки ягон техника ёки ягон хона, замин, квартира, мошин лозим ба шумо, маълумот нависед, мо дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс Badron сечка. соли бори 6 1995 34 газ бензин, мотор 1.8 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мегӯяд моторш созай, коробка созай, ходовой созай. дӯстони азиз, мошин мақсад ки калиташ мегӯяд рибка, объёмни кадагай, диска биска, балон ҳолати корӣ, номери транзит. нархи мошин 35000. акак чанд қам муомила меша намеша, инаша бухтон агар харидор бошен, ай соҳибаш маълумотша мегирен. дӯстони азиз, илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед, фақат харидори аниқ. электропакетам 4 дошта мошин мегӯяд, мақсад ки объёмни кадагай 35 рақамошон ҳастае мегафон. мошина ки ягон расходша намедорад, мошин хай нархш арзона. илтимос фақат шумо одамони харидори аниқ акада занг зед, чунки одамони коргаран, мақсад ки беҳуда вақти ихтонам, вақти акарам нагирен. маълумот дига маълумот аз рақамо. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи хетчбек бо нархи арзон срочно. соли бори 6 мегӯяд 1998 сола мегӯяд соҳибаш ҳамихи маълумотша наистад пешкаш кардааст. судишфуреш мегӯяд газ бензине, моториш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай камтар мегӯяд ремонтталаба, мақсад камтар расход дорад. хоб камтар сарапина марапина обшон агар як краска кунед, ҳамихи расходо бо хай маълумотша мегирен. хоб мошин мегӯяд то қасуми холия алиш палиш намешад. нархи мошин 12000 сомон аст. мошина мегӯяд аз пеш омада бинен, арзон карда мегӯяд, муомилаи хуб карда метавем, срочно мегӯяд сум дарокара барои маскароваи дигар ҷо обшем. нархи мошин 12000 мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросони территорияи шаҳри Бухтарда. марамат занг задед, фақат харидоро. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.